дар рӯзи панҷуми чемпионати Осиё оид ба дучархасавурӣ дар шоҳроҳ бонувони Якачин ё худ элита ва бонувони то 23-солаи кишварҳои иштирокчӣ дар масофаи 111 километр байни ҳам рақобат карданд. чун ҳамеша сабқатҳо аз майдони дӯстии шаҳри Душанбе оғоз шуда, хатти ниҳоӣ он низ дар ҳамин майдон қарор дошту ба хотири тӯлонӣ будани масофаи мусобиқа сабқатҳо на танҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе, балки дар шоҳроҳи миёни пойтахти кишвар ва шаҳри Бухтар баргузор шуд, ки дар фасли баҳор сарсабзии дашту даман ва деҳоти канораҳои Душанбе ба шаҳомати мусобиқаи дучархасавурӣ зеби дигар бахшид. воқеан ҳам тибқи гуфтаи масъулони иттиҳоди байналмилалии дучархасавурӣ ва конфедератсияи дучархасавурии Осиё, обу ҳаво, ҷоддаву роҳҳои кишвари мо ва шароите, ки дар солҳои охир дар Тоҷикистон вуҷуд дорад, ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ буда, имкони баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳониро фароҳам овардааст. зимнан сабқатҳои имрӯза аз назари теъдоди иштирокчиён зиёд буда, рақобати ҷолибу диданӣ дар фазо ва обу ҳавои наврӯзӣ сурат гирифт. корвони дучархасавурони пештаф дар тӯли мусобиқа соя ба сояи ҳамдигар дар ҳаракат буда, мунтазам ҷараёни рақобатро тезу тунд мекарданд. дар чанд сад метр монда ба хатти ниҳоӣ бонуи ветнамӣ аз бонувони қазоқ, ки корвони варзишгаронро дар тӯли мусобиқа идора мекарданд, гузашту пирӯзиро рабуд. нгуен Thi That аз Ветнам аввалин шуда хатти ниҳоиро убур кард. пас аз анҷоми рақобатҳо ғолибон дар фазои тантанавӣ мукофотонида шуданд. ҳамин тавр дар пойга миёни дучархаронони элита намояндагони ду кишвар соҳиби нишонҳои чемпионати Осиё шуданд. зинаи сеюми ифтихорӣ насиби Анжела Соловьёва аз Қазоқистон, мақоми дуюм ва унвони ноиб қаҳрамони Осиё боз ҳам аз намояндаи Қазоқистон Муҳаббат Умедҷонова гардид. барои қаҳрамони Осиё дар соли 2022 нгуен Thi That аз Ветнам суруди миллии ин кишвар садо дода парчамаш парафшон гардид. ин бонуи дучархасавор масофаи 111 километрро дар 3 соату 11 дақиқаю 37 сония тай намуд. ин бори аввал нест, ки дар мусобиқаҳои қаҳрамонии Осиё ширкат меварзам. соли 2018 низ дар чемпионати Осиё соҳиби нишони тилло шудам ва хушҳолам, ки тавонистам имсол ҳам ғолибият ба даст оварам. Думали, что горы будут очень хорошими, такими тяжелыми, но оказалось не так. Поэтому мы не смогли, у нас не вышло в гору. Изначально мы планировали отъезжать в гору, но не... и вот мы настроились на финиш. Вот, моя команда сделали все, чтобы мы попытались выиграть. Но второе, третье мы очень довольны, и спасибо моей команде, они сделали все на 100. дар миёни бонувони то 23 сола бошад, медалҳои мусобиқа дар масофаи 111 километр насиби дучархаронони Қазоқистон ва Узбекистон шуданд. дар зинаи сеюм Янина Кускова аз Узбекистон қарор гирифт, ки қаблан дар дигар намуди сабқатҳо дар мусобиқоти мазкур соҳиби медали тилло шуда буд. нишони нуқраро дар ин намуд Светлана Пачшенко аз Қазоқистон ба гардан овехт. зинаи аввал ва унвони қаҳрамони Осиёро ҳамватани ӯ Осим Акпеил моли худ кард. натиҷаи нишондодаи ӯ 3 соату 11 дақиқаву 37 сонияро ташкил дод. бинандагони гиромӣ, дар пойгаи имрӯза як тан аз варзишгарбонуи тоҷик ҳам иштирок намуд. Ана Султан Аманова буд, ки масофаи 111 километрро бо муваффақият оғоз кард, вале баъдан чӣ шуд, аз забони худи ӯ мефаҳмем. мусобиқа хеле душвор буд, аз ҳақиқатан хеле душвор буд. баландиҳо беҳад бисёр буданд тарафи хатлонда. хай мо баландиҳоро бо вай гузаштем, бо муваффақият гузаштем ва тайёриё он қадар нағз набуд. рости гап, барои ҳамун ҳам натиҷамон паст шуд. сипас тибқи нақша фурсати тӯлонитарин пойгаи чемпионат ба масофаи 175 километр миёни мардон расид. чун довталабони асосӣ дар ин пойга варзишгарони Эрону Қазоқистон ба ҳисоб мераванд, интизориҳояшонро аз рақобати дар пеш истода пурсон шудем. قطعا مسابقه سخت و سنگین خواهد بود و شرایط هم قطعا یکسانه
امیدوارم که حالا از همه مهمتر بدون حادثه و یه نتیجه خوبی برای خودم و هم تیمیان باشه. حریفی از همه گویم سرسخته که شما میشناسید کی است؟ قزاقستان. Мы настроены на золотую медаль, как минимум. Много внимания к нам будет, конечно, это сложно. Тактика у них будет одна, сидеть на колесе, да, но будем смотреть. ҳамин тавр пойгаи инфиродӣ ба масофаи 175 километр оғоз гардид. намояндагони 12 кишвари осиё ба рақобат пардохтанд. аз ҷумла варзишгарони кишвари мо Умарҷон Кузиев, Раҳимҷон Аминов, Ҷовидон Кузиев ва Андрей Булаев дар ин навъи рақобатҳо ширкат намуданд. ёдовар мешавем ки дар пойгаи мазкур 40 нафар варзишгар ширкат намуд. масири пойга аз майдони дӯстӣ оғоз шуда тавассути гардиши маркази савдои Садбарг сӯи гардиши фурудгоҳ рафта аз он ҷо баргашта тавассути хиёбони Саъди Шерозӣ сӯи дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе ҳаракат карданд то ноҳияи Хуросон рафта боз тавассути хиёбонҳои Душанбешаҳр ба нуқтаи анҷом омаданд. дар наздикии хатти марра рақобат шадид шуд. тудаи пешсафон яке аз дигаре бештар талош мекард то аввалин шавад. дар натиҷа 3 нафар бо вақти якхелаи 4 соату 26 дақиқаю 40 сония хатти ниҳоиро убур кард. ҳамин тавр дучархасавори Қазоқистон Игор Чжан ғолиби зинаи аввал, Нариюки Масуда аз Ҷопон барандаи мақоми дуюм ва Ҷамбалҷамт Сайнбаяр аз Муғулистон ғолиби зинаи сеюм дониста шуданд. дар фазои тантанавӣ ба ҷоизадорон нишону тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ёдовар мешавем ки чемпионати Осиё оид ба дучархаронӣ дар шоҳроҳ бо ташаббуси ҳукумати шаҳри Душанбе роҳандозӣ гашта истодааст. бори аввал аст ки пойтахти зебоманзари мо мизбони ин мусобиқаи бонуфузи қоравӣ гардид.